таҳқиқи марги Шеравган Хоҷа Қулов, корманди бахши амнияти фурудгоҳи байналмилалӣ, ба поён расида, ба додгоҳ ирсол шудааст. Хабари худкушии Шеравган Хоҷа Қулов рӯзи 26 октябри соли гузашта нашр шуда буд. Масъулини фурудгоҳи байналмилалӣ душанбе мегӯянд, ки дар нисбати худи Шеравган ва ду ҳамроҳи дигараш ба иттиҳоми қаллобӣ парванда боз шуда, тафтишот анҷом ёфтааст. Таҳқиқотро Доистонии нақлиёти Тоҷикистон анҷом дода, ба додгоҳи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ирсол кардааст. Аслиддин Меликов, муовини раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, рӯзи 15 феврал зимни нишасти хабарӣ гуфт, ки ин 3 нафар аз чанд шаҳрванд барои харидани чиптаи парвоз аз Душанбе ба Русия 109 000 сомонӣ гирифтанд, вале дар иваз ба онҳо чипта надоданд. Ба гуфтаи муовини раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, як нафар аз ҳамроҳони Шеравган Хоҷа Қулов бо номи Ҷамшед Саломов ҳоло дар боздошт ва ҳабси пешакӣ қарор дорад ва фарди савум фирор кардааст. Масъулини фурудгоҳ ҳамзамон ин гуфтаро, ки Шеравган бинобар пардохт нашудани маошаш даст ба худкушӣ задааст, рад карданд. Меликов афзуд, ки ба Хоҷа Қулов ба иловаи маош кӯмакҳои дигар низ кардаанд. Наздикони Шеравган Хоҷа Қулов иттиҳоми даст доштани ӯро дар қаллобӣ рад мекунанд. Онҳо мегӯянд интизор доштанд мақомот шахсоне, ки Шеравганро ба ин аҳвол расониданд, пайдо ва муҷозот мекунанд. Онҳо гуфтанд, ки ӯ 9 моҳ маош нагирифта буд ва як сабаби асабонияташ дар чанд рӯзи ахири қабл аз ҳодиса ҳамин буд. Хоҷа Қулов дар ҳоле даст ба худкушӣ зад, ки чанд моҳ қабл низ чандин корманди фурудгоҳи Душанбе аз нагирифтани маош шикоят карда буданд. Ин кормандон моҳи июли соли гузашта ба Радиои Озодӣ гуфта буданд, аз 20 март инҷониб дастмозди худро гирифта наметавонанд. Мақомоти фурудгоҳ гуфта буданд, ки кормандони бахши амният, ки дар давраи пандемия ва қатъи парвозҳо сари кор буданд, ҳар моҳ маошашон пардохт мешуд. Дар фурудгоҳи Душанбе ҳудуди 1,5 ҳазор нафар фаъолият мекунанд.